ассалому алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Озир анамхе безрукавкав курткаҳои туркӣ омадагӣ ҳаст дар бозори Корвон, даҳум дарвоза тарафи пажарка, контейнери рақами 192. биёед аз наздик худтон бинед. Иҷада ҳам курткаҳош омадагӣ, ҳам безрукавкаҳош тоза бори турецкияй. Нархошон сар мешава аз 500 сомон то 800 сомона. Ина бинед, инҷа калтачош аст. Аз анами 500 сомон балшимеркаян то 800 сомонира. Ина зибо дарозошава нишон метиҳам, шумо бинед. Ана ино безрукавкаян, тоза бори туркӣ, сифатҳои хуб. хутон омада аз наздик бинед. размерҳои беҳад хуб дора. размерҳои балшимерка на то 60 размер дора. сифатҳошам нағзам бори туркира чӣ хеле ки шумо медонед. марҳамат, метавонед мустақилона аз пеш омада бо хутон бинед. мана наира бинед. и курткагиш, курткаш чанд сум? Курткаш 800 сум. хулас ина бинед чӣ қадар хушрӯ омадагӣ ҳаст. ина вилюровишам ҳастай. мана безрукавка вилюровишам будай. баъд курткаҳои намхе дарози то заминам доштиян. новинка. марҳамат. ҳами дарозоям ҳами хеле ё ино қиматтаракан? Не, ҳами калтош 500 сар мешавад то 800 сум. ҳами қиматаш 800 сомонай. барои ҳамо биёед бинед. ин иҷада беҳад курткаву плашои фасон омадагиай. мақсад бухтон хушрӯ омада аз наздик бинед. кадомиш ки маъқул ҳаст пӯшида интихоб кунед. касоне ки дар тоҷикистон ҳастанд. касе ки мехоҳам мо доставка кунем, пас дар рақамҳои ватсапи мо нависед, мо доставка дорем. мана ҳамино ҳамаш курткаҳои туркӣ. моделашон ҳар хелаяй. муҳим он ки балшимеркаян шумо метавонед ба ҳазур дарёфт кунед размерҳои хутона. шахсоне ки ами курткаи балшимерка мекофт. ин чӣ хушраиш безрукавка. размерҳои майдаам дорам, калонам дорам. мақсад каседа чӣ размере дар кор боша пайдо карда метавона. беҳад курткаҳои сифати олӣ. ҳамаш бори туркӣ. бори дигар такрор мекунам ва як маротиба дигар ёдовар мешавам ки ин дукон дар бозори Корвони шаҳри Душанбе, тарафи пажарка, даҳум дарвоза, магазини контейнери рақами 192 қарор дора. омада бинед.